салом арз мекунем ба шумо тамошобинони арҷманд аз студияи телевизиони вилояти Суғд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳадро манзур намуда умедворим ки бо дидани хатогии дигарон ки дар содир намудани ҷиноят гумонбаранд роҳи дурусти зиндагиро интихоб мекунед. тӯли чанд дақиқа ман Акбар Шарифӣ ба шумо аз фаъолияти милитсияи Суғд маълумот хоҳам дод. дар барномаи имрӯза чунин гузоришҳо ҷой дода шудааст. муноқишаи ду рафиқ дар ҳолати мастӣ бо оқибати марг. ғоратгарӣ баъди дилхушӣ дар дискоклуб. пирамидаи қалбакии пулӣ ё чӣ гуна қаллобон бо баҳонаи харидории аксияи ширкатҳои бо нуфузи ҷаҳонӣ маблағи шаҳрвандонро аз они худ карданд. мусодираи зиёда аз 4 килограмм ғӯстаи нашадор аз 2 сокини вилоят. шаҳри ин ва дигар ҳодисаҳои ҷиноятӣ дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. ҳафтаи гузашта дар шаҳраки шуроби шаҳри Исфара муноқиша дар ҳолати мастӣ миёни ду рафиқ ба фоҷиа анҷомид. Руслан Сайфуддинови 38 сола ҳангоми қарор доштан ба ҳайси меҳмон дашноми рафиқи 37 солаашро таҳаммул карда натавониста бо истифода аз корди хоҷагӣ ба қалби соҳибхона як маротиба мезанад ки оқибати ин ҳаракати ноҷо ҷинояти махсусан вазнин одамкушист. куштор дар ҳолати мастӣ. чунин ҷинояти махсусан вазнинро мақомоти милитсия шоми 16 январ дар ҳудуди шаҳраки шуроби шаҳри Исфара ба қайд гирифт. гумонбаршуда Сайфуддинов Руслан Анатолиевич соли таваллудаш 1982 дар манзили иқоматии рафиқаш Низамуддинов Рашид Рашидович соли таваллудаш 1983 воқеъ дар кӯчаи 40-солагии Тоҷикистон бинои рақами 29 ҳуҷраи 9 қарор дошта бо ҳамроҳии ӯ ва дигар рафиқонаш ба истеъмоли нӯшокии спиртӣ машғул шуда аз таъсири машрубот байни ӯ ва соҳибхона муноқишаи лафзӣ сурат мегирад ки оқибат бо ҷароҳатрасонӣ ва марг меанҷомад. соҳибхона Рашид Низамуддинов аз зарбаи корди ба қалбаш расонида шуда дар ҷои ҳодиса баъди хунравии зиёд ба ҳалокат мерасад. ҳарака хӯрдим як бор ҳақорат кард, ман гуфтам ҳақорат накун, як дақиқа шапалоқ задам, як бор дига гӯӣ мекушам лекин як бор дига ҳамин гапата такрор кунӣ, ман туё мекушам гуфтӣ да? Баъд вай бо гап зад. тибқи нишондоди гумонбаршуда Руслан Сайфуддинов як дашноми бемавриди рафиқ боис мешавад ки ӯ аз олоти тезу буранда корди хоҷагӣ истифода барад. гумонбаршуда Руслан Сайфуддинов шахсест ки қаблан барои одамкушӣ дар Федератсияи Россия суд шуда нимаи дуюми соли 2019 ба озодӣ баромадааст. аз рӯи далели мазкур бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ин ҳодисаи ҷиноятӣ бори дигар аз он ҳушдор медиҳад ки оқибати ҳар амали бемеъёр ва зиёдаравӣ нороҳатӣ дар пай дошта метавонад. мақомоти милисияи шаҳри Хуҷанд аз ба қайдгирӣ ва ошкор шудани ҷинояти ғоратгарӣ дар маҳаллаи 34-уми маркази маъмурии вилоят хабар медиҳад. гумонбарон ки 3 нафар ҳастанд бо истифодаи таҳдиду зӯроварӣ аз як нафар сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 550 сомони пули нақд ва телефони мобилияшро тасарруф намуданд. ҷинояти изтиробангез шабона баъди дилхушӣ дар дискоклуб содир шудааст. милитсияи шаҳри Хуҷанд шахсияти 3 нафар гумонбари ҷинояти ғоратгариро ошкор намуд. ин ҷинояти дараҷаи махсусан вазнин санаи 15 январ тахминан соатҳои 2:00 содир шудааст. бо маслиҳати пешакии шаҳрвандон Ҳасанов Комрон Сироҷович соли таваллудаш 1994 иstiqomatkунандаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, Ниёзов Камолиддин Ҷумабоевич соли таваллудаш 1988 ва Қаюмов Баҳриддин Расулович соли таваллудаш 1988 иstiqomatkунандагони шаҳри Хуҷанд баъди дилхушӣ дар қаҳвахонаи Мансур воқеъ дар маҳаллаи 34-уми шаҳри Хуҷанд тасарруф намудани маблағи пулиро аз мизоҷи дигари қаҳвахона марди 39 сола сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мақсад намуданд. бо истифодаи зӯроварӣ ошкоро тасарруф намудани як адад телефони мобилӣ бо арши 800 сомонӣ ва аз ҷайби ҷарбдида гирифтани 550 сомонӣ пули нақд кирдори ҷиноятиест ки тафтишот ба гумонбарон нисбат медиҳад. ҳар кадоме аз дастгиршудаҳо дар ҷинояти мазкур саҳм гузоштанд. чунончи ошкоро тасарруфи телефонро агар Комрон Ҳасанов анҷом додааст ба даст овардани маблағи пулӣ аз ҷайби ҷабрида ҳаракати Камолиддин Ниёзов ва фароҳам овардани шароити ғоратгарӣ хизмати гумонбари дигар Баҳриддин Қаюмов гуфта мешавад. ба Камол гуфтам ки бурафтем мо уже гирифтагӣ уже ин телефон да киси ман буд уже ана Камол да ин мобайн бовар накарду ба кори хуча давом дод. чикор кард чикор кард кайса буд да қафои кисаш қисти қафош ба бо пул будааст 500 сомон. баъд ман фаҳмидам ки 500 сомон будааст. вақте ки вай даст зад Камолиддин ман гуфтам вақте ки мо
қавати донба рафтем гуфтум чӣ буд гуфт ки ҳичи набуд гуфт ҳамагӣ 3 сомон буд ягон сум набуд Баҳриддин ҳамин вақти маблағи гирифтан дар куҷо қарор дошт? Баҳриддин дасти қати салом карда ин қати суҳбат карда буд. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҷиноят ошкор ва бо моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. Баъди анҷоми тафтиши пешакӣ гумонбаронро ҷазои сазовори ҳабсӣ интизор аст. милитсияи ноҳияи бобоҷон ғафуров ду сокини ноҳияи спитаменро бо ҷурми муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир дастгир намуд. дар доираи маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз гумонбарон 4 килои 447 грамм мухаддароти нави бангдона мусодира шудааст. коркардҳои оперативии ҳаракатҳои ҷиноятии шаҳрвандон Абдуқодиров Акрам Урунбоевич соли таваллудаш 1977 ва Абдусамадов Атҳам Абдуаҳадович соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Саидқурғони ноҳияи спитаменро бепарда сохт. қасди нашаҷаллобии гумонбаршудаҳо ки ҳар ду гузаштаи доғдоркунандаи ҷиноятӣ доранд ошкор ва дар ҳудуди ноҳияи спитамен аз онҳо ба миқдори 4 килои 447 грамм воситаи нашадори намуди бангдона гирифта шудааст. мусодираи 4 килои 447 грамм воситаи нашадори намуди бангдона натиҷаи амалиёти бобарори кормандони мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аст. дар содир намудани ҷинояти мазкур ду сокини ноҳияи спитамен боздошт шуданд. бо гирифтани ахбороти оперативӣ дар хусуси даст доштани гумонбарон ба паҳну фурӯши воситаи нашадор кормандони мақомоти милитсия наздик 1 моҳ нисбати гумонбарон чорабиниҳои оперативӣ роҳандозӣ намуданд. вобаста ба шахсияти гумонбарон гуфтан ҷоиз аст ки Акрам Абдуқодиров соли 2007 дар Федератсияи Россия бо ҷурми муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор суд шуда ба муҳлати 10 сол аз озодӣ маҳрум гардидааст. ҳаммаслаки ӯ Атҳам Абдусамадов бошад, дар Тоҷикистон барои содир намудани ҷиноятҳои авбошӣ, тамаҷҷӯӣ ва ғоратгарӣ қаблан суд шудааст. ҳамзамон то ошкор гардидани ҳолати нашаҷаллобӣ аз ҷониби мақомоти милитсия дар раёсати агентии назорати маводи нашавари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ низ нисбати гумонбаршудаҳо коркардҳои оперативӣ баром монда шуда аз онҳо 2 килои 120 грамм бангдона гирифта шудааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд тақаллубкории нафаронеро ошкор намуд, ки бо ваъдаи харидории аксияҳои ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонӣ ва бо ин восита ба даст овардани даромад маблағҳои калони шаҳрвандонро ба даст оварда ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурданд. нисбати таъсисдиҳандагони пирамидаи қалбакии пулӣ барои мардумфиребӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. аз тарафи кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд мардумфиребӣ як гурӯҳи муташаккил ки худро бар дурӯғ намояндаи ширкати хориҷӣ Юник Финанс муаррифӣ карда бо ваъдаи харидории саҳмияҳои ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонӣ ки имконият медиҳад шахси саҳмиядор аз фоизи болоравии нархи саҳмия даромади пулӣ ба даст орад, маблағҳои калони шаҳрвандонро ҷамъоварӣ намуда ба эҳтиёҷоти шахсӣ сарф кардан ошкор карда шуд. шаҳрванд Ҳусейнов Нурулло Сафарович соли таваллудаш 1978 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Нурсафар аз таъсисдиҳандагони ин пирамидаи қалбакии пулӣ аст, ки дар баробари ӯ боз нисбати 7 нафари дигар парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ҳангоми аз тарафи шаҳрвандон талаб кардани маблағҳои худ чӣ ҳодиса рух доданаш мумкин аст? он маблағҳоро онҳо метавонанд баргашта гирифтан? ин маблағро на Фаррух Сайфиев, на Шамшод Муҳаммадов, на Нурло Ҳусейнов ба даст гирифтагӣ нест, ин намегирад ва ҷавобгариам дар гардаи мо нест. барои бо муваффақият иҷро намудани нақшаи ҷиноятии гумонбарон дар ҳудуди шаҳрҳои Душанбе ва Хуҷанд идораи худро таъсис дода ба ҷалби шаҳрвандони дар орзуи пули зиёд буда машғул мешаванд. нафарони ноогоҳ аз шумори шаҳрвандони касбу кори гуногун аз ҷумла соҳибкорон бо умеди ба даст овардани пул пасандозҳои худро ба онҳо бовар карда супорида бар ивазаш саҳмияҳои қалбакӣ сохташударо гирифтанд. ба суханони онҳо бовар карда регистратсия шудам. баъдан моҳи июли соли 2019 дар конференсияи ҷумҳуриявӣ ки дар кохи суғдиёни шаҳри Хуҷанд баргузор гардид, дар он ҷо Нурло Ҳусейнов худро ҳамчун
роҳбари ширкати Нурсафар муаррифӣ намуда дар конферанс баъдан дар конферанс имроз намуд ки гӯё ширкати Unique Finance қонунӣ гардонида шуда ба зертобаи ширкати Нурсафар мебошад. баъдан ман ба суханони ки дар семинар дар конферанс Нурло Ҳусейнов гуфт ба онҳо бовар кардам. баъдан ба маблағи $16,000 амрикоӣ аксия харидорӣ намудам. ташкили семинару тренингҳо дар сатҳи вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ гӯё барои боло бурдани донишҳои иқтисодии муштариёни ба суханҳои бофта бовар карда ҷиҳати гирифтани сертификат, дидаю дониста додани рекламаи бардурӯғ дар васоити ахбори омма шеваи дигари ин мардумфиребиҳост. вақте ки дар кохи матбуота кушоданд, офис гуфта ҳама расмҳои часпондан, ҳамунҷо брендови компанияҳои ҳама аксияҳои часпондан, худи компания наздакам, биржи наздака моя бурда нишон даъват кардан, омада бинед мана ҳамаш қонунӣ шудагӣ. вақте ки ман рафта дидам ки ҳаққони ҳамаш мондагӣ унҷа мо бовар кардем ва боз яъне ки ман боз як бори дигар 1000 дигар гузоштам ки аз ҳамонам фоида гирам гуфта. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо ду моддаи кодекси ҷиноятӣ 247 қаллобӣ ва 276 дидаю дониста додани рекламаи бардурӯғ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ному насаби 15 нафарро тафтишот ҷарбида эътироф намуда бошад ҳам ин шумораи ниҳоӣ нест. зарари расонда шуда ба ҳар кадом ҷарбида ки сокинони шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров ва Истаравшан мебошанд, аз $1000 то $45,000 гуфта мешавад. Unique Finance гуфтагӣ вай будааст, як намуди даромад будааст. ҳамчи мисол харид кардиму ҳар моҳ масалан $50 $60 фоида мегирифта вай карам. ҳама харид кардим. баъд як 4 нафар дига хештаворо дароварда ҳамин обши хариди кардем, ҳамин суммаи ҳамин $18,000 вай шуд. нафарони аз ҳамин гурӯҳ зарар дида метавонанд ба шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ё мақомоти милитсияи маҳаллии зист хабар диҳанд. гузориши навбатӣ дар хусуси коргузории милитсия дар самти маҳви қиморбозӣ маълумот медиҳад. бозии бубин биёб ё ба истлоҳ қарасан топасан аз гунаи қиморбозиҳоест ки шахсони ноогоҳ маблағи пулӣ аз даст медиҳанд. то ҳанӯз аз сабабе ки шаҳрвандон дар чунин бозиҳо иштирок мекунанд, бозори ин гуна мардумфиребиҳо гарм аст. чандин маротиба мақомоти милитсия оиди мардумфиребӣ рӯйрост будани қиморбозии кӯчагии бубинбиёб иттилоъ додааст. то ҳанӯз ҳастанд афроде ки майли чунин бозиҳо доранду маблағи пулӣ аз даст медиҳанд. милитсияи вилояти Суғд пешгирӣ аз чунин ҳуқуқвайронкуниро пайгирӣ намуда ҳама гуна маълумот дар бораи ташкили ин гуна бозиро мавриди санҷиш қарор медиҳад ва ҳуқуқвайронкунандагонро ба ҷавобгарӣ мекашад. рӯзноманигор Фарзона Муродӣ дар шабакаи иҷтимоии Facebook санаи 15 январ дар назди автовокзали шаҳри Хуҷанд шоҳиди чунин бозӣ гардидан ва аз ҷониби ташкилкунандагон таҳдид шуданашро нашр кардааст. мақсади машғул шудан ба ҳамин бозиҳо дар чи аст? пул кор кардам. куҷоҳо асосан шумо ба ҳамин бозиҳо машғул мешавед? Автовокзал. сабаби дар ҳудуди автовокзал ташкил кардани чунин бозӣ дар чи аст? Сер одам бисёр аст барои ҳамин? дар раёсати Вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ин хабар санҷиш шуда нисбати 3 нафар ташкилкунандаи қиморбозӣ шаҳрвандон Ошуров Ошур, зодаи ноҳияи Ишкошӣ, муваққатан иstiqomatkунандаи шаҳри Бустон, Абдуҳадов Рустам Аҳадович, зодаи шаҳри Истаравшан, муваққатан иstiqomatkунандаи шаҳри Гулистон ва Исоматова Истода Азимҷонова, зодаи ноҳияи Ашт, муваққатан сокини шаҳри Гулистон, маводҳои маъмурӣ ба расмият дароварда шуд. шумо ягон маротиба барои ҳамин кирдор ба шӯъбаи корҳои дохилӣ дастрас карда буданд? нисбатон маводҳои маъмурӣ ба расмият даровардагӣ? нисбати ҳуқуқвайронкунандагон дар асоси моддаи 465 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст. таҷриба нишон медиҳад ки чунин таъсиррасонии ҳуқуқӣ чандон қиморбозонро аз мардумфиребӣ боз намедорад. зеро чунин нафарон аз 2 то 3 маротиба аллакай ба ҷавобгарӣ ҷалб шуданд. то он даме ки худи шаҳрвандон ба чунин бозиҳо муносибати ғайриҷиддӣ намуда иштирок мекунанд, ба пуррагӣ аз байн бурдани он ғайриимкон аст. идомаи барнома. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ӯҳдадориҳоеро муқаррар кардааст ки риояи он
таъмингари беҳбудӣ дар камолоти фарзанд шуда метавонад. риоя нагаштани меъёрҳои ин қонуни миллиро масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони мақомоти милитсияи вилояти суғд зимни як рейд дар маркази маъмурии вилоят ошкор намуд. ҳузур доштани наврасону ноболиғон дар вақту соати тибқи қонун маҳдуд гардида дар марказҳои бозии компютерӣ баёнгари бемасъулиятӣ дар раванди таълиму тарбия мебошад. Мунтазам машғул шудан ба бозиҳои хусусияти зӯроваридоштаи тарғибкунандаи куштору бераҳмӣ дар камолоти маънавии наврас бетаъсир буда наметавонад. дар доираи талаботҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд бо мақсади пешгирӣ аз чунин унсурҳои нороҳаткунандаи раванди тарбия масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд рейди шабона гузарониданд. зимни санҷиши фаъолияти марказҳои бозиҳои компютерӣ ва хизматрасониҳои интернетӣ кам ҳолатҳое иттифоқ меафтод ки дар чунин нуқтаҳо ноболиғон саргарми дилхушӣ набошанд. чунин камбудӣ аз як тараф агар беназоратии волидайнро нишон диҳад, аз ҷониби дигар фаъолияти ғайриқонунии соҳибони чунин нуқтаҳо мебошад. дар ҳафти баргузории рейди дусоатина 26 нафар ноболиғро нозирони кор бо ноболиғон ба қабулгоҳ таҳвилгоҳ дастгир намуданд ва нисбати 14 падару модар барои бемасъулиятӣ дар раванди таълиму тарбия дар асоси моддаи 90 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шуда боқимонда волидайнро низ чунин таъсиррасонии ҳуқуқӣ мунтазир аст. ҳамчунин нисбати 4 нафар соҳибмулки маркази бозии компютерӣ барои ба ноболиғ додани иҷозати воридшавӣ ба компютерхонаҳо бо моддаи 464 иловаи 1 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. бозрасии давлатии автомобилӣ аз ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ бо оқибати марг хабар медиҳад. дар 2 ҳафтаи охир низ садамаҳои ҳалокатовар дар роҳҳои нақлиётгарди вилоят ба қайд гирифта шуда боиси ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштан ё канда шудани риштаи умри инсонҳо шудааст. оиди 3 садамаи ҳалокатовар дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои Конибодом, Бобоҷон Ғафуров ва Деваштич аз гузориши навбатӣ маълумот гиред. дар заминаи қоидавайронкуниҳои дағал рух додани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ такрор ба такрор таъкид шавад ҳам бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти суғд боз аз чунин ҳодисаҳои нороҳаткунанда хабар медиҳад. санаи 6 январи соли ҷорӣ тахминан соати 17:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Эргашев Соҳибҷон истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат тавассути кӯчаи фахрии ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар рӯ ба рӯи ҳавлии истиқоматии рақами 6 бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагарди бо дучархаи маъюбӣ бо канори рости роҳ ҳаракат карда истодаро пахш намудааст. оқибати ин садама ба ҳалокати дучархарон дар роҳ ба беморхона анҷомид. санаи 8 январ бошад аз сабаби ноҳудабароии ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз Турсуналии Каримови 28 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Шарипови шаҳри Конибодом 2 велосипедрон ноболиғони 14 сола дучори садамаи ҳалокатовар шуданд. ронанда ҳангоми ҳаракат тавассути шоҳрои Конибодом Хуҷанд дар ҳудуди деҳаи Ниёзбеги Конибодом аз уҳдаи идораи автомошина набаромада аз роҳ берун рафта ба дарахт бархӯрда чапа шудааст. дар натиҷаи шикастани дарахт ҳарду велосипедрон ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ мебардоранд. риштаи умри як нафари онҳо дар беморхона канда шуд. ба ҳамин монанд санаи 11 январ дар натиҷаи суръатафзоӣ ва сабқати нодуруст ронандаи сабукрави Opel Zafira Нуруддин Баҳриддинзода истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ғазантараки ноҳияи Деваштич ҳангоми ҳаракат бо роҳи нақлиётгарди Душанбе Хуҷанд-Чаноқ километри 254 аз уҳдаи идораи нақлиён набаромада ба автомошинаи тамғаи Opel Zafira таҳти идораи ронанда Аҳтам Раҳимов сокини ноҳияи Варзо бармехӯрад. дар натиҷаи ин ҳодисаи роҳу нақлиётӣ ронанда Аҳтам Раҳимов ва мусофири сабукрави Opel якум донишҷӯ духтари 19 сола дар беморхона ба ҳалокат расиданд. бозрасии давлатии автомобилӣ сабаби садамаҳоро дағалона вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ тавсилот додааст. инҷо расидаем ба интиҳои барнома. дар ҳама давру замон нек гуфтану нек зистан ба насли инсоният хушӣ овардаасту боз хоҳад овард. вақте қонунро риоя намуда тибқи меъёрҳои он рафтор мекунем, саодати зиндагӣ ҳамеша бо мост. то дидори навбати хайр.